сафари кори президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон идома дорад. имрӯз пешвои миллат дар деҳаи механизатори ноҳияи Кушонён муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70-ро мавриди истифода қарор доданд. Мактаби мазкур дорои синфхонаҳо барои инкишофи кӯдак, фанҳои физика, забон ва адабиёти тоҷик, химия, биология, технологияи иттилоотӣ, таърих, география ва забонҳои хориҷӣ мебошад. гузориш дар ин бора. 8 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба вилояти Хатлон дар деҳаи механизатори ноҳияи Кушонён муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70-ро мавриди истифода қарор доданд. Мактаб аз 2 ошона иборат буда барои 480 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. он дар доираи ҳамкориҳои ҳукумати кишвар бо Бонки рушди исломӣ сохта шудааст. боиси ифтихору сарфарозии ҳар яки мост ки бо шарофати ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи нақшачорабиниҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70 бинои нави иловагӣ сохта ба истифода дода шуд. миннатдории самимона ва арзу сипоси бепоёни худро мо омӯзгорони муассиса ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати сохта ба истифода додани чунин як бинои нави таълимӣ иброз намуда бар ивази ғамхориҳои рӯзафзуни пешвои маорифпарварамон мо омӯзгорон ба масъулияти баланди касбӣ фаъолияти худро дуча намуда ба баланд бардоштани савияи дониши хонандагон ва дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия намудани онҳо саҳми арзандаи худро мегузорем. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки бинои хуштарҳу замонавии муассисаи таълимӣ дар масоҳати 600 як замин бунёд гардида, дорои 10 синфхонаи муҷаҳҳаз ва дигар шароити имконоти таълимӣ мебошад. ҳукумати кишвар ба сифати таълиму тарбия таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. бо назардошти ин мактаби мазкур дорои синфхона барои инкишофи кӯдак, фанҳои физика, забон ва адабиёти тоҷик, химия, биология, технологияи иттилоотӣ, таърих, география ва забонҳои хориҷӣ мебошад. дар синфхонаи маркази инкишофи кӯдак тӯҳфаҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хурдсолон тақдим карда шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ ба сифати корҳои сохтмонӣ ва шароиту имкониятҳои муҳайё гардида баҳои баланд дода, омӯзгоронро барои боз ҳам беҳтар кардани сатҳу сифати таълиму тарбия ҳидоят намуданд. муассисаи мазкур дар 18 моҳ сохта ба истифода дода шудааст. дар ҳангоми сохтмони иншоот зиёда аз 40 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шудааст. барои дар фасли зимистон бо гармӣ таъмин намудани синфхонаҳо муассисаи таълимӣ бо шабакаи гармидиҳӣ таъмин мебошад. барои зимистонгузаронӣ дар муассисаи мазкур буғхонаи иловагӣ сохта шудааст. барои зимистонгузаронӣ истифода бурда мешавад. саҳни мактаб кабудизор ва мунфаш карда шудааст. ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо шинонидани дарахтони ороишӣ ободу зебо гардидааст. ман ҳамид оба қумригул истиқоматкунандаи ҳамин деҳа. ман шукргузорӣ аз он мекунам ки дар деҳаи мо ҳам чунин як муассисаи зебо бо шарофати ҷаноби олӣ кушода шуд. мо бениҳоят аз пешвои миллат миннатдор ҳастем. ин ҳама бо шарофати муҳтарам ҷаноби олӣ мебошад. пас биёед шукри истиқлолият кунем, шукри ваҳдати миллӣ кунем, шукри пешвои миллат кунем ки чунин пешво дорем. дар доираи тадбирҳои ҳукумати кишвар дар самти рушди варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар саҳни муассисаи таълимӣ майдончаи варзишӣ бунёд шудааст, ки хонандагон дар ин ҷо ба машқу тамринҳо машғул мешаванд. мо суханони ҷаноби олии пешвои миллатро сармашқи кори худ намуда сар ба кӯшиш мекунем ки ҷавонон хонандагони худро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ватанпарастӣ ва хештансиносӣ тарбия намоем. солҳое ки мо дар муассисаи 70 мехондем шароитҳо на он қадар хуб буданд.
شکرانه از پیشوای ملت میکنم که امروزها ما با چنین مکتب‌های زمانوی یعنی با تمام شرایط‌های زمانوی و تکنیک و تجهیزات‌های هستند که خوانندگان ما میتوانند به یگان مانع درس خود را از خود نمایند و چون در اینجا باز مرکز انکشاف نطق آماده شده است که با تمامی اشیاءها با تمام آن چیزهای لازمه هستند که برای خوانندگان ما که در چنین شرایط نداشتن حاضر خوشبختانه در این مکتب همه شرایط ها مهیا کرده شده است. امروزها خوانندگان ما در هر یک چاره‌بینی ها آزمون ها اشتراک دارند و سزاوار جایهای نمایان نیز هستند. ضمن شناسایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ابراز گردید که مؤسسه زیبا و معاصر تعلیمی با مبلغ 6 میلیون و 130 هزار سومانی ساخته شده امکان می‌دهد که من بعد نورسان و جوانان دهه مکانیزاتور در شرایط معاصر با تحصیل فرا گرفته شوند. سالهای زیاد است که در این مؤسسه کار و فعالیت دارم. خوشبختانه امروز با تشبث پیشوای معظم ما اساسگزار صلح و وحدت ملی امامعلی رحمان یک مؤسسه زمانوی بر هوا برای ما ساخته دادند که چندین سال ما این آرزو را در دل می‌پروردیم که تمام صیفخانه های ما علخصوص صیفخانه های فن شیمی، فن بیولوژی و فن فیزیک با تجهیزاتش استفاده داده شده است. انشاءات ساحه معارف با نظرداشت زیادشوی شماره اهالی دهه مذکور با طرح معاصر بنیاد شده در دایره استقبال 35مین سالگرد استقلال دولتی برای خوانندگان و آموزگاران تحفه ارزشمند میباشد. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин дар шаҳри бухтар бинои маъмурии сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлонро мавриди истифода қарор доданд. пешвои миллат зимни шиносоӣ бо имкониятҳои фароҳам гардидаи бино кормандонро ба заҳмати содиқонаву софдилона ва таҳлилу коркардҳои дақиқи оморӣ ҳидоят намуданд. 8 ноябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри бохтар бинои маъмурии сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлонро мавриди истифода қарор доданд. бинои мазкур дар ҳошияи сиёсати бобарору бунёдкоронаи роҳбарияти ҳукумати кишвар ба муносибати ҷашни муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо тарҳу услуби муосир бунёд шуда бо тамоми шароит муҷаҳҳаз гардидааст. бо бунёди иншоот дар баробари фароҳам гардидани шароити муносиби корӣ барои кормандони соҳа ҳамзамон ба симои марказии вилояти хатлон шаҳри бохтар ҳусну ҷилои тоза зам гардид. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо имкониятҳои фароҳам гардида ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода кормандонро ба заҳмати содиқонаву софдилона ва таҳлилу коркардҳои дақиқи оморӣ ҳидоят намуданд. имрӯз барои ҷавонони агентии омор рӯзи хотирмоне мебошад ки шоҳиди ифтитоҳи бинои нави сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон ҳастем. ин иншооти муосир бо дастгирӣ ва ғамхориҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истифода дода шуда барои беҳбудии фаъолияти оморӣ дар минтақа шароити беҳтаринро фароҳам овардааст. мо аз ғамхории беандозаи давлату ҳукумат ба рушди инфрасохтори оморӣ ва технологӣ миннатдорем. боиси хушнудиву хушбахтиест ки кормандони агентии омор пурра ба низоми ҳисоботи электронӣ гузаштаанд. гузариш ба ҳисоботи электронӣ самаранокии фаъолияти моро ба маротиб беҳтар намуда имконият медиҳад ки маълумоти омории дақиқ ва боэътимодро дар муҳлати кӯтоҳ ба осонӣ пешниҳод намоем. ин қадами муҳим моро барои иҷрои вазифаҳои худ бо масъулияти бештар ба садоқати баланд ҳидоят мекунад. ин бино бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. моро водор месозад ки бо масъулияти бештар кор кунем ва барои рушди устувори тоҷикистони маҳбуб саҳми арзанда гузорем. бинои маъмурии сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон дар масоҳати умумии 834,5 метри мураббаъ бунёд гардида аз 4 ошиёна 24 ҳуҷраи корӣ таххона китобхона маҷлисгоҳ барои 60 нафар ва маркази коркарди маълумот иборат мебошад.
хушбахтона имрӯз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон боз як бинои зебову замонавӣ дар шаҳри бохтар қомат афрохтааст. мо кормандони сароясати агентии оморӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз ғамхории сарвари давлатамон миннатдорем. мо ҷавонон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки содиқона ба халқу ватани худ хизмат намоем. ҳангоми шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои навбунёд бо хати иловагии барқ васл гардидааст ва дар ҳолатҳои зарурӣ генератори 100 киловатта ба таври худкор фаъол мешавад. дар таҳхонаи бино барои шуъбаи таъминот, маркази табу нашр ва ошхона шароити зарурӣ муҳайё шудааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ зиёда аз 60 сокини маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида акнун 70 нафар мутахассисон дар шароити муносиби корӣ фаъолият менамоянд. масъулин аз ифтитоҳи бинои навбунёди муҷаҳҳаз бо тамоми лавозимоти корӣ изҳори хушнудӣ ва арзи сипос намуданд. бо шукргузории истиқлолият бо сиёсати созанда ва бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон дар доираи ҷашнгирии 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар саросари кишвар иншоотҳо сохта мешаванд, инфраструктур нав мешаванд ва барои кулли кормандони гуногуни хоҷагии халқи мамлакат шароитҳои хуби корӣ фароҳам оварда мешавад. аз ҷумла имрӯз бо дастгирии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон бинои нави сароясати агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон сохта ба истифода дода шуд. барои кормандони ин сохтори муҳими давлатдорӣ ба мо шароитҳои хуби корӣ пайдо гардид. ин бино бо тарҳу сохти муосир, технологияи навину рақамӣ ва шароити корӣ мувофиқ ба стандартҳои байналмилалӣ сохта шудааст. дар китобхонаи мо китобҳои муҳим ҷамъоварӣ шудааст ва мо албатта аз ин имконият, аз ин шароит бо шукргузорӣ аз сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат тамоми кӯшиши ғайрати худро ба харҷ медиҳем, то ки дар раванди навини давлатсозӣ софдилона, содиқона, фарзандона ба давлату миллати хеш хизмат менамоем. имрӯз аз баракати истиқлол ва сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон миллатеро ба номи тоҷик ва кишвареро ба номи тоҷикистон кулли мардуми сайёра мешиносанд. ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии бевоситаи сарвари давлатамон бинои нави маъмурии сароясати агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон бо тамоми таҷҳизотҳои нави техникии муосир фароҳам оварда шудааст ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва мо кормандони сароясати агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон миннатдории худро ба сарвари давлатамон баён менамоем. ин дастгирӣ ва шароити босифати баланд муҳайё гардида мо кормандонро водор менамояд ки кори омории вилояти хатлон ва дар маҷмӯъ ҷумҳуриро бо таҳлилу коркардҳои дақиқ ва босифати баланд пеш барем то нишондиҳандаҳои омории ҷумҳурӣ ҳам дар дохил ҳам дар сатҳи байналмилалӣ бо дақиқияти баланд, шаффоф ва мушаххас таъмин карда шавад. ҳуҷраи корӣ ва маркази коркарди маълумот аз ҷониби лоиҳаи навсозии низоми миллии омор дар тоҷикистон мутобиқ ба стандартҳои муосир таҷҳизонида шудааст. ҳудуди бино бо гулҳои мавсимӣ ва дарахтони нодир зинат ёфтааст. иншооти навбунёд бо сифати баланд сохта шуда имкон медиҳад ки сокинони вилояти хатлон аз хизматрасониҳои он пурсамар истифода баранд. дар шаҳри бохтар президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон ҳамзанон дар назди раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ маркази касбомӯзӣ ва хизматрасониро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар марказ дарсҳои назариявӣ ва амалӣ ба роҳ монда шуда шароити фароҳам гардида имкон медиҳад ки новобаста ба сину сол нафароне ки хоҳишу завқи соҳиб касб шудан доранд ба омӯзиши касбҳои гуногун фаро гирифта шаванд. тафсилоти бештар дар матлаби навбатии барнома.
дар шаҳри бохтар президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар назди раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ маркази касбомӯзӣ ва хизматрасониро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур бо беҳтарсозии малакаи касбӣ ва ба шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талабот бунёд гардидааст. муассиса бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Бонки Осиёии рушд сохта шудааст. дар марказ дарсҳои назариявӣ ва амалӣ ба роҳ монда шуда, шароити фароҳам гардида имкон медиҳад ки новобаста ба сину сол нафароне ки хоҳишу завқи соҳибкасб шудан доранд, дар ин ҷо ба омӯзиши касбҳои гуногун фаро гирифта шаванд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои беҳтар кардани сатҳу сифати таълим дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот давоми солҳои соҳибистиқлолӣ шароити зарурӣ муҳайё кардааст. бо иштироки пешвои муаззами миллат маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар шаҳри бохтар мавриди истифода қарор дода шуд. мавриди зикр аст ки дар маркази мазкур ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ба касбомӯзӣ фаро гирифта мешаванд. маркази мо ба касбҳое ки имрӯз дар бозори меҳнати ҳам дохилӣ ва ҳам хориҷӣ бештар ба онҳо талабот зиёд аст омӯзонида мешаванд. айни замон дар баробари касбомӯзӣ баҳрагирандагони мо ё касбомӯзон метавонанд ки забонҳои хориҷиро аз худ намоянд. дар маркази мо забонҳои англисӣ, русӣ ва кореягӣ омӯзонида мешаванд. ин марказ барои тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон буда тамоми курсҳое ки дар маркази мазкур омӯзонида мешаванд ройгон мебошанд. барои мо ин боиси ифтихор аст ки дар кушодашавии бинои мазкур пешвои муаззами миллат иштирок карданд ва ин аз он огоҳ медиҳад ки муҳтарам ҷаноби олӣ барои саросар касбомӯз намудани шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон диққати махсус медиҳанд. мавриди зикр аст ки маркази мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дар ҳамкорӣ бо Бонки Осиёии рушд сохта ба истифода дода шудааст ва тибқи дастуру супоришҳои пешвои миллат бояд ки дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии тоҷикистон чунин марказҳо сохта ва ба истифода дода шаванд. ва имрӯз дар сиёсати давлат ва барномаҳои давлатӣ инчунин стратегияҳои давлатӣ барои касбомӯз намудани шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон қабул гардиданд ки ҳамаи ин стратегия ва барномаҳое ки қабул гардиданд аз он шаҳодат медиҳанд ки диққати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва албатта ки сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат ба ин самт равона гардидааст. чун маориф дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар авлавият қарор дорад, сол то сол маблағгузорӣ ба ин соҳа бештар мегардад, махсусан коллеҷу муассисаҳои таълимие ки ба омӯзиши касбҳои гуногун нигаронида шудааст, муҷаҳҳаз ва пойгоҳи техникияшон қавӣ карда мешавад. шароити муҳайё гардида дар маркази мазкур имконият медиҳад ки таълим дар ду баст барои то 240 нафар ба роҳ монда шавад ва ҳамин тариқ дар як сол беш аз 2400 нафар ба касбомӯзӣ ва хизматрасониҳои пешниҳод намудаи марказ фаро гирифта шаванд. мақсади ин марказ низ аз он иборат аст ки шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистонро аз рӯи касбҳое ки имрӯз дар бозори меҳнат талаботи зиёд доранд аз омӯзиш гузаронда барои соҳибкор шудани онҳо ё ки барои бо ҷои кор таъмин шудани онҳо мусоидат намояд. дар марказҳо омӯзиш аз рӯи методология навовар, яъне ки методологияи таълим дар асоси салоҳият ба роҳ монда шуда, таълимгирандагон дар баробари омӯзиши касб метавонанд инчунин малакаҳои ҳаётие ки барои онҳо зарур аст аз бар намоянд, яъне ки омӯзиши компютер, забонҳои русиву англисӣ, кореягӣ ва дигар малакаҳое ки барои пешбурди фаъолияти ҳамарӯзаи онҳо зарур меояд аз бар мекунанд. пас аз хатми ин марказ онҳо соҳиби ҳуҷҷате мегарданд ки на танҳо дар дохили ҷумҳурии тоҷикистон балки берун аз он низ эътироф мешавад. хусусияти дигари фарқкунандаи омӯзиш дар ин марказҳо аз он иборат мебошад ки дар ин ҷо касб не балки малакаҳои касбӣ вобаста ба ин ё он касб омӯзонда мешавад. яъне ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон ки мехоҳад вобаста ба касби интихоб кардааш малакаҳои махсусро аз бар намояд, ӯ метавонад аз ин марказҳо ин малакаҳоро ба даст оварда дарҳол дар бозори меҳнати дохилӣ ва беруна соҳиби ҷои кор шавад.
шароити муҳайё гардида дар маркази мазкур имконият медиҳад ки таълим дар 2 баст барои то 240 нафар ба роҳ монда шавад ва ҳамин тариқ дар як сол беш аз 2400 нафар ба касбомӯзӣ ва хизматрасониҳои пешниҳод намудаи марказ фаро гирифта шаванд. ба пешвои миллат иттилоъ доданд ки маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ аз синфхонаи барҳавои таълимӣ бо 30 компютер, толори таҷрибаомӯзӣ, толори бисёрфунксионалӣ, ҳуҷраҳои машваратӣ, корӣ барои маъмурият, 3 устохонаи таълимӣ, маҷлисгоҳ бо 150 ҷойи нишаст ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. дар марказ дар баробари омӯзиши 5 намуди касб аз ҷумла устои барқ, кафшергар, андовагар, челонгар, сантехник ва устои панелҳои офтобӣ ҳамчунин аз худ кардани забонҳои кореягӣ, англисӣ ва русӣ ба роҳ монда шудааст. ҳамчунин дар бино устохонаҳои кафшергарӣ, андовагарӣ ва нигоҳдории таҷҳизоти барқӣ ҷойгир карда шудааст. ҳар як хонанда баъди хатм соҳиби ҳуҷҷати намунаи давлатӣ мегардад. дар иншоот панелҳои офтобӣ насб гардидааст ки биноро ҳама вақт бо нерӯи барқ таъмин менамояд. ҳамчунин бино бо системаи гармидиҳӣ пайваст буда дар фасли зимистон бо гармӣ таъмин мешавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ дар иншооти навбунёд ба масъулин барои таъсиси ҳамин гуна марказҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар инчунин интихобу ҷобаҷогузории омӯзгорон ва омода намудани мутахассисони сатҳи баланд дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар шаҳри Бухтар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар назди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Бухтар Шифер корхонаи истеҳсоли бомпӯшҳои тунукагӣ ва сардхонаро мавриди истифода қарор доданд. дар корхона наздики 30 намуд маҳсулоти гуногуни металлӣ истеҳсол шуда, иқтидори он дар як моҳ беш аз 3000 метри тӯлонӣ бомпӯшҳои тунукагӣ мебошад. ҷузъиёти бештар дар гузориши навбатии барнома. 8 ноябр дар шаҳри Бухтар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Бухтар Шифер корхонаи истеҳсоли бомпӯшҳои тунукагӣ ва сардхонаро мавриди истифода қарор доданд. корхонаи нави истеҳсолӣ дар минтақаи саноатии шаҳри Бухтар дар масоҳати 3000 метри мураббаъ бо харҷи 54 миллион сомонӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Ҳабибулло Муқимов дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва солҳои рушди саноат бунёд гардидааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар корхона наздики 30 намуд маҳсулоти гуногуни металлӣ барои бинокорӣ истеҳсол шуда, иқтидори он дар як моҳ беш аз 3000 метри тӯлонӣ бомпӯшҳои тунукагӣ мебошад. фаъолияти корхонаи мазкур дар 2 баст ба роҳ монда шуда, дар он беш аз 20 нафар сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардидаанд. иттилоъ дода шуд ки бо афзун гардидани истеҳсоли ин намуди маҳсулот дар кишвар, воридоти он аз хориҷ 40% коҳиш ёфта است. санги асос барои бунёди корхона моҳи ноябри соли 2022 аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузошта шуда буд ва он дар муддати 2 сол бо сифати баланд сохта шуд. дар корхона 3 хати муосири технологӣ дастрас ва насб гардида, дар он новадон, пуштаи бом, ҳамвораҳо барои роҳҳои иморат, пайвандак, қубур ва бомпӯшҳои гуногуни тунукагӣ бо назардошти талаботи бозор истеҳсол карда мешавад. маҳсулоти истеҳсолӣ аз лиҳози намуд ва сифат ба талаботи меъёрҳои стандартӣ ҷавобгӯ мебошад. дар натиҷаи зиёд шудани талаботи бозор ба бомпӯшҳои тунукагӣ имконияти аз ин ҳам бештар истеҳсол кардани маҳсулот мавҷуд мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз корхона ва суҳбат бо кормандон ба иқдоми соҳибкори ватанӣ баҳои баланд дода таъкид намуданд ки бунёду ба истифода додани чунин корхонаву коргоҳҳо ба таъмини талаботи бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифату рақобатпазир ва ивазкунандаи воридот боис гардида, бо ин роҳ метавон оянда иқтидори истеҳсоли кишварро боз ҳам афзоиш дод. мо соҳибкорини вилояти Хатрон бо мақсади амалӣ гардондани дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба саноаткунонӣ бо сурати кишвар тасмим гирифтем ки дар ҳудуди ҷамъияти Бухтар Шифр боз як корхонаи нави истеҳсолии сохтмонӣ, яъне корхонаи истеҳсолии якчанд намуди бомпӯшҳои тунукагӣ ва сардхона ба истифода диҳем. ва инак имрӯз хурсандиовар аст ки корхонаи истеҳсоли бомпӯшҳои тунукагӣ ва сардхона бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ карда ба истифода дода шуд. маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаи мо ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавоб дода, маҳсулоти ивазкунандаи воридот мебошад. дар оянда мақсад дорем ки барои васеъ намудани доираи фаъолияти корхона ҷойҳои корро бисёртар намоем. миннатдории худро ба пешвои миллат баён медорем ки пайваста
мо соҳибкоронро дастгирӣ менамоем. ҳамин аст ки дар фазои хуби соҳибкорӣ фаъолияти худро пеш мебарем ва ҷавобан ба ин ғамхорӣ кӯшиш менамоем ки саҳми худро дар татбиқи ҳадафи чорум миллӣ яъне саноаткунонӣ бо сурати мамлакат бо азму иродаи баланд гузорем. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дори ба беҳтар намудани сифати бомпӯшҳо аз ҷумла рангубори он тавсияҳои судманд доданд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо намоиши маҳсулоти корхонаи навтаъсис ва дигар коргоҳҳои бохтаршифер шинос шуданд. зимни боздид аз намоишгоҳ роҳбари давлат масъулинро вазифадор намуданд ки барои афзоиши иқтидори истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, тавлиди номгӯи нави маҳсулоти босифати саноатӣ ва саҳм гузоштан дар рушди иқтисоди миллӣ дар оянда низ кӯшиш намоянд. имрӯз корхонаи мо бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳ карда шуд. корхонаи мо шифрҳои тунукагӣ бо намудҳои гуногун ва дигар масолеҳҳои тунукагӣ ки барои сохтмон лозиманд коркард карда мешавад. мо сипосгузорем аз пешвои миллат бо дастгириашон чунин корхонаҳо бисёр шуда истодаанд ва мо соҳиби ҷои кори доимӣ гардидаем. мо ҷавонон боз ҳам беҳтару хубтар меҳнат карда барои саноаткунонии тоҷикистони азизамон қиссаи худро мегузорем. бо мақсади хизматрасонӣ беҳтар дар самти беталаф нигоҳ доштани маҳсулот ва дар ҳама фаслҳои сол ба мардум пешниҳод кардани маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дар назди корхонаи мазкур сардхонаи замонавӣ бунёд гардидааст ки ғунҷоиши он 600 тоннаро ташкил медиҳад. сардхонаи муосири бохтаршифер имкони дар шароити хуб нигоҳдории меваву сабзавотро доро буда бо дастгоҳҳои худидорашавандаи муосир муҷаҳҳаз шудааст. дастгоҳҳои замонавӣ ҳарорати сардхонаро ба дараҷаи зарурӣ нигоҳ медоранд. чунин шароит имкон медиҳад ки меваву сабзавот тару тоза ва босифат нигоҳ дошта шаванд. тариқи шартнома қабул ва нигоҳдории меваву сабзавоти тару тозаи аҳолӣ бошад аз бартарияти дигари сардхонаи навбунёд ба шумор меравад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри бухтари вилояти хатлон инчунин корхонаи истеҳсоли гӯгирди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди расули валиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар корхона 40 нафар сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ ва маоши баланд таъмин гардиданд ки аксари онҳоро занон ташкил медиҳанд. 8 ноябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри бохтари вилояти хатлон корхонаи истеҳсоли гӯгирди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди расули валиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ин корхонаи истеҳсолӣ дар минтақаи саноати истеҳсолии шаҳри бухтар дар масоҳати умумӣ 10 000 метри мураббаъ бунёд гардида дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардидааст. хати технологӣ ва дастгоҳу таҷҳизоти корхона аз олмон ворид ва насб гардида барои истеҳсоли маҳсулот ашёи хом қисман аз хориҷ ворид мегардад. ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки иқтидори истеҳсолии корхона дар як рӯз 300 ва дар як сол 100 000 қутии шартӣ пешбинӣ шудааст. дар корхона 40 нафар сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ ва маоши баланд таъмин гардиданд ки аксари коргарону мутахассисонро занон ташкил медиҳанд. мо занҳои маҳал модарон дар маҳаллаи худ соҳиби кор ҳастем. дар ватани худ озод бо фарзандои худ озод зиндагӣ карда метавонем ва ҳамеша дуогӯи пешвои миллат ҳастем. ҳамавақт ҳамхел корхонаҳо зиёдтар шаванд, мо модарон соҳиби ҳамхел кор шавем. фарзандони худро хононда соҳиби вазифа шаванду дар ватани худ хизмат кунанд. миннатдорам аз ҷаноби оли муҳтарам эмомалӣ раҳмон. ин корхонаҳо сисоқ карданду мо занҳои хонашин соҳиби кор шудем. маоши хуб мегирем, бо хуburok мисли рӯзӣ таъмин карда мешавад ва мехоҳам ин корхонаҳо кушода шаваду занҳои хонашин соҳиби кор шавад. корхона бо харҷи 2 миллион сомонии сармояи дохилии хориҷӣ бунёд ёфта истеҳсол ва банду басти маҳсулот тавассути технологияи пешрафта ба роҳ монда шудааст. коргарон аз ҷониби мутахассисони хориҷӣ ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани боз як корхонаи саноатӣ дар шаҳри бухтар дар рушди соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии вилояти хатлон мусоидат мекунад. имрӯз боиси ифтихор аст ки бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон корхонаи гӯгирдбарорӣ ифтитоҳ гардид. ба корхонаи мо
40 нафар зан бо ҷойи кор таъмин карда шуд. боиси ифтихор аст ки соҳибкоронро сарвари давлат муҳтарам эмомалии раҳмон дастгирӣ менамоянд ва мо дар оянда мехоҳем барои рушд ва пешравии тоҷикистон саҳми худамонро гузорем. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо маҳсулоти корхонаи навтаъсис шинос шуда иқдоми соҳибкорони ватаниро дар самти тақвияти иқтидори истеҳсолии кишвар ибратбахш арзёбӣ намуданд. роҳбари давлат масъулинро вазифадор намуданд ки барои афзоиши иқтидори истеҳсолӣ, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ, истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва саҳм гузоштан дар рушди иқтисоди миллӣ дар оянда тадбирҳои бештар амалӣ намоянд. таъкид гардид ки иқдоми ҳукумати кишвар дар самти пешниҳоди имтиёзҳо ба соҳибкорон ва дастгирии ин қишри ҷомеа боис гардид ки татбиқи нишондиҳандаҳои ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонӣ бо суръати кишвар таъмин карда шавад. дар идомаи сафари корӣ ба вилояти хатлон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ташриф оварда нахуст дар деҳаи сари роҳи шаҳраки балх бинои нави мактаби санъатро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 8 ноябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон дар деҳаи сарироҳи шаҳраки балхӣ бинои нави мактаби санъати ноҳияи ҷалолиддини балхиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки мактаби санъати ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо мақсади тарбия ва омодасозии ҷавонони соҳибистеъдод дар соҳаи фарҳангу санъат дар муҳлати кӯтоҳ сохта шуда дорои шароити муосири таълимӣ мебошад. иттилоъ дода шуд ки дар мактаби санъати ноҳияи ҷалолиддини балхӣ хоҳишмандон аз синни 10 сола боло ҷалб карда мешаванд. дар бинои навсохт хонандагон дар шӯъбаҳои хореографӣ, санъати тасвирӣ, сарояндагӣ ва навозандагӣ ба таҳсил фаро гирифта шуда пас аз хатм соҳиби шаҳодатнома мегарданд. асбоби халқи миллии тоҷикӣ хеле қадима, яъне ки думра мо таълим тарбия метем, дучанд кор мекунем. мо бисёр хирсандем ва изҳори миннатдорӣ баён мекунем. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити корӣ ва раванди таҳсил дар ин муассисаи навбунёд ба масъалаи тарбияи дуруст ва соҳибкасб гардонидани ҷавонон таваҷҷӯҳ намуда хонандагонро барои аз худ кардани нозукиҳои асбоби мусиқӣ ва санъати навозандагию овозхонӣ ҳидоят намуданд. мактаби санъат ягона иншооти замонавии соҳавӣ дар ҳудуди ноҳияи ҷалолиддини балхӣ мебошад ки дар асоси ҳадафҳои созандаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ бунёд гардида барои омодасозии ҷавонони соҳибзавқ дар соҳаи санъат пешбинӣ шудааст. ҷавонон бисёра дар асбобҳои зарбӣ аз мактабҳои миёна хоҳиш доранд ки омада ҳамин асбобҳои зарбида биомӯзанд. шароитҳо хуб ҳастанд, асбобҳои зарбӣ ҳам ҳаст, доира, тавлак. бениҳоят ҷавонон бисёр ҳаминда майли хоҳиш доранд. ман омода иштирок карда истодам. ҳаракат мекунем ки ба озмунҳои тоҷикистон ватани азизи ман омода намоем. дар ин ҷо омӯзгорони дорои таҳсилоти олидошта ба хонандагон навохтани асбобҳои торӣ, нафасӣ ва зарбиро меомӯзонанд. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мо як бинои нави замонавӣ ба истифода дода шуд. дар мактаби санъат синфҳои асбобҳои зарбӣ ба монанди таблак, доира, дабал ва асбобҳои торӣ, синфи рубоб, ғиҷак, дутор, думра вуҷуд доранд. донишомӯзони ин муассиса баъди 5 соли хатми ин даргоҳ метавонанд вобаста ба касби интихоб кардаашон таҳсилро дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ идома диҳанд.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ҳамчунин бинои шӯъбаи таваллуди беморхонаи марказии ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. тибқи иттилои ҳамкорони мо бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи муассисаҳои тандурустии ин ноҳия бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир ҷиҳозонида шудааст ки ин имкон медиҳад сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар гардад. дар идомаи сафари корӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба вилояти хатлон ба ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ташриф оварданд. нахуст дар маркази ноҳия роҳбари давлат бинои шӯъбаи таваллудхонаи беморхонаи марказиро мавриди истифода қарор доданд. шӯъбаи таваллуд дар беморхонаи марказӣ аз ду ошёна иборат буда бо тарҳи зебову замонавӣ бунёд шудааст ва дар маҷмӯъ дорои 60 кат мебошад. дар ин шӯъба 136 нафар аз ҷумла акушер-гинеколог, табиби навзодон, эҳёгар, амрози занона, момодоя, ҳамшираи тиббӣ ва кормандони хурди тиббӣ фаъолият мекунанд. баробари мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави шӯъбаи таваллудхона ки бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир ҷиҳозонида шудааст, дигар шӯъбаҳои беморхонаи марказӣ низ бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгоҳҳои муосири ташхису табобат таъмин карда шуданд. боиси фараҳ ва шодмонӣ аст ки имрӯз бо қудуми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шафати бинои беморхонаи марказии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бинои нави шӯъбаи таваллудӣ ба мавриди истифода қарор дода шудааст. ин бинои нави замонавӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳур ба истифода дода шудааст ва бо тамоми таҷҳизотҳои муосири тиббӣ таҷҳизонида шуда барои ташхису табобат таҷҳизонида шудааст. мавриди истифода додани бинои нави иншооти соҳаи тандурустӣ барои мо кормандони соҳаи тандурустии ноҳия ва сокинони ноҳия ҳамчун тӯҳфаи идона бахшида ба истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. пешвои миллат зимни суҳбат бо табибону кормандони шӯъбаи мазкур баён доштанд ки барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ва дастрасии аҳолӣ ба он бунёди муассисаҳои нав, навсозии муассисаҳои мавҷуда ва бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонидани онҳо мусоидат мекунад. акнун сокинони ноҳия имкон пайдо карданд ки бо истифода аз имкониятҳои муҳайё гардида бе харҷи зиёдатӣ ба ташхису табобати босифат фаро гирифта шаванд. бо назардошти зарурияти солимии ҷомеа ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, инфрасохтори муассисаҳои тиббӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар ноҳия мунтазам тавсеа ва таҳким бахшида мешавад. бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда табибон метавонанд на танҳо ба ниёзмандони маркази ноҳия ва деҳоти он, балки аз деҳаҳои наздики ноҳияҳои атроф низ беморонро бо хизматрасонии хуби тиббӣ фаро гиранд. сокинон ва табибони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бунёди чунин иншооти хуштарҳу замонавиро ки дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд шудааст, тӯҳфаи арзанда арзёбӣ намуданд. мо кормандони соҳаи тандурустӣ беморхонаи марказии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ имрӯз бениҳоят хурсанд ҳастем ки ба мо чунин як иншооти нав бо тамоми шарту шароит ва таҷҳизотҳои ҳозиразамон таъмин намуданд ки ин ҳам бошад барои ташхиси дуруст як аҳамияти калон дорад. миннатдории худамонро ба пешвои миллат муҳтарам президенти кишварамон эмомалӣ раҳмон мерасонем ки ба мо чунин ғамхорӣ намуданд ва мо низ кормандони соҳаи тандурустӣ дар навбати худ ба мисли ҳамин хилъати сафед ба халқу миллату ватани худ содиқона бо дили софу пок хизмат менамоем.
نمای شعبه تولدخانه بیمارخانه مرکزی ناحیه جلال‌الدین بلخی به مرکز ناحیه زیبایی بخشیده، صحن انشاءات نو با گل‌های رنگارنگ سبزکاری شده است. کارهای آبادانی و سازندگی مخصوصا در سمت بهسازی وضع خدمت‌رسانی طبی در ناحیه باعث می‌گردد که سطح و صفت خدمت‌رسانی بهتر گردیده به تأسیس جایهای نو کاری نیز مساعدت می‌نماید. дар маркази ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо иштироки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои иловагии муассисаи давлатии таҳсилоти томактабии рақами 6 мавриди истифода қарор дода шуд. роҳбари давлат ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, парасторонро барои дар рӯҳияи хештаншиносӣ тарбият намудани насли наврас ва истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда ҳидоят намуданд. 8 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бинои иловагии муассисаи давлатии таҳсилоти томактабии рақами 6-ро мавриди истифода қарор доданд. Иттилоъ дода шуд, ки бинои нави таҳсилоти томактабӣ аз 2 ошиёна иборат буда, дар он барои бо таълиму тарбия фаро гирифтани насли наврас тамоми шароит фароҳам оварда шудааст. با دانش و علمی خوب من مجهز می شوم، کدبانوی بهتره در پخت و پز می شوم. کودکستانی نو در شهرک بلخی در دایره تدبیرهای آبادانی و سازندگی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه در مهلت 1 سال بنیاد یافته برای 180 کودک پیش بینی شده است. منتداری خود را به جناب عالی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان می رسانم که توجه اولین درجه خود را در ساحه معارف گذاشته در رشد و نموی این ساحه کوشش زیادی کرده ایستاده‌اند. ساخته و به استفاده دادن باغچه و مؤسسه‌های زمانوی در جمهوری سال تا سال می افزاید. عین زمان در ناحیه جلال‌الدین بلخی بینای نو زمانوی دوشیانه در حدود مؤسسه دولتی تحصیلات تامکتبی برای 180 نفر تربیت گیرندگان با تعداد زیاده از 6 گروه تعلیمی با تمام شرایط‌های زمانوی ساخته به استفاده داده شد که این باعث خرسندی ما کارمندان و کودکان و نورسان گردید. کوشش می‌نماییم که برای تعلیم و تربیت نسل نورس بیدار نمودن حس وطن دوستی و مهنت پرستی را در قلب کودکان جا نموده سهم ارزنده خود را در آبادانی و گلگلشکوفی جمهوری عزیزمان میگذاریم. راهبر دولت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با شرایط بینای نوساخت ساحه معارف به صفت کارهای انجام یافته بهای بلند داده پرستاران را برای در روحیه خویشتن‌شناسی تربیت نمودن نسل نورس و استفاده ثمرناک امکانیت‌های موجوده هدایت نمودند. در این مؤسسه تامکتبی 6 گروه تعلیمی عمل نموده روند تحصیل با 2 زبان تاجیکی و روسی صورت میگیرد. ما کارمندان مؤسسه از اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان منتداری خود را بیان می نماییم که به ما چنین مؤسسه زیبا و زمانوی تحفه نمودند. ما کارمندان مؤسسه نسل نورس را در روحیه وطن دوستی، خویشتن شناسی، خودآگاهی ملی تربیت نموده کوشش می نماییم که به این غمخواری ها سزاوار باشیم. تالار موسیقی، آشخانه، حجره خواب، صنفخانه های بر هوای تعلیمی در مجموع همه این امکانیت فراهم می سازد که نسل خوش‌طالع کشور در شرایط خوب تحصیل نمایند و آینده برای پیشرفت دیار خویش سهمی ارزنده گذارند. بنیاد انشاءات زمانوی و تامین شرایط ارزنده تعلیم از هدفهای محوری محسوب یافته در این سمت با توجه و دستگیری‌های حکومت کشور تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شوند.
تشکر خود را به پیشوای ملت محترم امام علی رحمان میرسانم که به ما چنین مؤسسه آباد و زیبا تحفه کردند. ما کوشش میکنیم که نورسان آینده را در وصف وطن دوستاری و خویشتن شناسی تربیت نماییم. همچنین اطلاع داده شد که با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شفت کودکستان بینای نوی ایلوگی برای 180 کودک بنیاد کرده می شود. طبق معلومات مسئولان حالا در ناحیه جلالالدین بلخی 17 کودکستان فعالیت می نماید. امروز президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳамчунин аз кооперативи тиҷоратии Турахон Исанқулов боздид намуданд. хоҷагидорон асосан ба парвариши пахта, картошка, сабзӣ, пиёз ва полизӣ машғул мебошанд. гузориш дар ин хусус. 8 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба вилояти Хатлон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз кооперативи тиҷоратии Турахон Исанқулов боздид намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо ба кишти ғалла оғоз бахшиданд. дар кишти тирамоҳӣ дар заминҳои хоҷагӣ тухмии гандуми хушсифати аср кишт гардид. иттилоъ дода шуд ки кооперативи ба номи Турахон Исанқулов дар ихтиёри худ 375 гектар заминҳои корами кишоварзӣ дорад. аз ин дар масоҳати 97 гектар замин ғалладонагиҳо аз қабили гандум, ҷав, шолӣ ва макка барои дон кишт карда мешавад. пас аз оғоз бахшидан ба кишти зироат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар намоишгоҳ бо молу маҳсулоти кишоварзӣ ки аз заминҳои кооперативи тиҷоратии Турахон Исанқулов ҷамъоварӣ гардидааст шинос шуданд. хоҷагидорон асосан ба парвариши пахта, картошка, сабзӣ, пиёз ва полизӣ машғул мебошанд. ҳосили фаровони ба маъраз гузошташуда аз таҷрибаи ғании деҳқонони хоҷагӣ дарак медиҳад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хоҷагидорон барои истифодаи самараноки ҳар як порча замини кишт
استحصال فراوان خوراکواری و تامین بازارهای استعماری با محصولات خودی دستور و هدایت‌ها دادند. дар ҳошияи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон дар шаҳри бухтар ва ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон як зумраи иншооти дигар аз ҷумла корхонаҳои истеҳсолӣ, муассисаҳои нави таълимӣ, иншооти соҳаи фарҳанг, толори варзишӣ, марказҳои хизматрасонии хурду бузург ва дигар иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. Иншооти бунёд шуда ба беҳтар гардидани сатҳу зифати зиндагии сокинон замина гузошта дар онҳо ҷойҳои навикорӣ муҳайё шудааст. гузориши ҳамкорони мо. дар ҳошияи сафари кории пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри бохтар бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони вилояти хатлон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри бохтар, корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди бохтар бомпӯш ба истифода дода шуд. дар корхонаи истеҳсолӣ 15 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. дар корхона хати муосири технологӣ аз хориҷи мамлакат дастрас ва васлу насб карда шудааст. маҳсулоти истеҳсолӣ аз лиҳози намуд ва сифат ба меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. тавре иттилоъ дода шуд, барои истеҳсоли шифер, сименти аълосифати корхонаҳои ватанӣ истифода мегардад. ба таъкиди мутахассисони соҳа, шиферҳои истеҳсолшуда дар гармию сардӣ тобовар буда, муҳлати истифодаи тӯлонии он кафолат дода мешавад. зимни шиносоӣ таъкид гардид ки дар раванди истеҳсолот ба сифати маҳсулот диққати ҷиддӣ дода шавад. корхонаи шифербарорӣ бо мақсади татбиқи ҳадафи чороми миллӣ, саноаткунонӣ бо суръати мамлакат ва солҳои рушди саноат, солҳои 2022-2026 бо саҳми соҳибкори ватанӣ бунёд гардидааст. дар ҳошияи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри бохтар, бинои раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ ва маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти хатлон бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вилояти хатлон ба истифода дода шуд. бинои наву замонавӣ бо мақсади сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардидааст. раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ ва маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти хатлон аз 3 ошиёна иборат буда, дар ошиёнаи якум озмоишгоҳ, дар ошиёнаи дуюм утоқҳои корӣ ва дар ошиёнаи сеюм маҷлисгоҳ ва ошхона ҷойгир мебошад. ҳамаи утоқҳои корӣ ва ҳуҷраҳои ёрирасон бо лавозимоти зарурӣ таъмин карда шудааст ки ин омил дар оянда барои беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти мутахассисони соҳа мусоидат менамояд. бинои нав ва озмоишгоҳи замонавии он бо технологияи пешрафтаи ҷаҳонӣ аз ҷумла дастгоҳу таҷҳизоти муосири ташхисӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз дар ҳошияи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вилояти хатлон бинои нав замонавии кумитаи бехатарии озуқаворӣ мавриди истифода қарор гирифт. мо кормандони раёсат ҷавобан ба ин ғамхориҳо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат саҳми назаррас гузорем. мутахассисон бо истифода аз имкониятҳо саривақт ҳама гуна маводи хӯроквориро аз ташхис гузаронда, дар бораи таркиб ва бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ хулосаи дақиқ пешниҳод менамоянд. дар бинои раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ ва маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти хатлон мутахассисони соҳибмаълумот фаъолият менамоянд ва бо мақсади таъмини бехатарии маҳсулоти истеъмолӣ ва ҳифзи солимии шаҳрвандон ҳамарӯза таркиби маҳсулоти гӯшти, ширӣ, меваю сабзавот ва хӯрокаро месанҷанд. ҳифзи солимии ҷомеа, ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва таъмин кардани аҳолӣ бо ғизои хушсифат ва аз ҷиҳати экологии тоза дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта, дар ин самт қонун ва барномаҳои давлатӣ қабул гардидааст. тибқи лоиҳа роҳравҳои атрофи бино дар доираи тадбирҳои созандагию бунёдкорӣ пурра сафолатпӯш гардида, ҳамзамон дар саҳни бино гулу буттаҳо ва дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ шиноида шудааст. дар ҳошияи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри бохтари вилояти хатлон муассисаи томактабии хусусии донояк ба истифода дода шуд.
дар расми кушодашавӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти вилояти Хатлон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар иштирок намуда бо шароиту имконоти боғча шинос шуданд. Кӯдакистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бунёд шуда, аз таҳхона ва 2 ошиёна иборат буда, имкон фароҳам оварда шудааст ки то 125 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. иттилоъ дода шуд ки айни замон дар муассисаи томактабӣ омӯзиш бо забони тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, оянда баҳри омӯзиши дигар забонҳо низ тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. бо мақсади ба талаботи замон ба роҳ мондани таълиму тарбия дар кӯдакистон, мураббиёни дорои малакаи баланди касбӣ ҷалб шуда, тибқи нақша ҷиҳати ба роҳ мондани усулҳои муосири илмомӯзӣ, онҳо пайваста аз курсҳои омӯзишӣ ва такмили ихтисос мегузаранд. зери партави сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бохтар боз як муассисаи томактабии хусусӣ дарҳои худро барои кӯдакон боз намуд. муассиса бо таҷҳизотҳои замонавӣ ҷиҳозонида шуда барои кӯдакон тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. ҳамин аст ки мо занон бо дастгирии президенти мамлакатамон дар фазои сулҳу субот ва орому осоишта фаъолият намуда барои рушди ватанамон саҳм мегузорем. дар доираи татбиқи барномаву стратегияҳо ҷиҳати ҳарчи бештар ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакон, дар шаҳри Бохтар дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ чандин муассисаҳои томактабӣ бунёд карда шудааст. ифтитоҳи чунин кӯдакистони навбунёд аз таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба рушди соҳаи маориф, зина ба зина беҳтар намудани инфрасохтори соҳа, дар рӯҳияи худшиносию худогоҳӣ тарбия намудани насли ояндасози ватан ва омӯзиши илмҳои муосир мебошад. дар саҳни бино айвонча ва ҳамзамон баҳри омӯзиши қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва гузарондани машғулиятҳои бозии кӯдакон заминаи созгор фароҳам оварда шудааст. дар шаҳри Бохтар бинои варзишии фитнес-клуб ба истифода дода шуд. бинои варзишӣ ба истиқболи сазовори 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавияти варзиш ва ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба варзиш аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Асомиддин Ҳайдаров бо маблағи 4 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шуд. дар иншооти варзишӣ имкон аст дар як вақт 30 нафар ба обу тоби бадан машғул шавад. ҳамаи таҷҳизотҳои наву замонавӣ барои тамрин аз ҷумҳурии мардумии Чин ворид ва васлу насб карда шудааст. дар расми кушодашавӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда иброз намуданд ки варзиш гарави саломатӣ буда, аз ҷониби ҳукумати кишвар ба ин соҳаи муҳим таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. иншооти мазкур ҷиҳати ҳифзи сиҳатии аҳолӣ ва ҳарчи бештар ба варзиш машғул шудани ҷавонону наврасон сохта ба истифода дода шуд. толори варзиши муосир ҷиҳати тамрини ҷавонони шаҳр ба варзиши обу тоби бадан мусоид мебошад. ҳамчунин масъулин таъкид намуданд ки фароҳам гардидани чунин шароит дар пайравӣ ба сиёсати ҷавонпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мешавад. таъмин намудани рушди соҳаи варзиш яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат буда, ҳадафи он оммавигардонии варзиш, таҳкими тарзи ҳаёти солим, мусоидат намудан ба омодасозии варзишгарони касбӣ барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ мебошад. барои ноил гардидан ба дастовардҳои боз ҳам бештар зарур аст ки ба истифодаи самараноки инфрасохтори варзиш, хусусан ба нигоҳбини дурусти иншооту биноҳои бунёдгардида эътибори ҷиддӣ зоҳир карда шавад. ҳамчунин дар шаҳри Бохтар як толори варзишии дигар ба истифода дода шуд ки ҷавонону наврасон метавонанд ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шаванд. дар толори наву замонавӣ ҷавонону наврасон ҳам рӯзона ва ҳам шабона дастаҷамона ба тамрин машғул мешаванд ва ба ин васила рушди соҳаи варзиш дар шаҳр боз ҳам бештар мегардад. дар шаҳри Бохтар ҷиҳати рушди соҳаи варзиш миёни ҷавонону наврасон тадбирҳои зарурӣ марҳила ба марҳила роҳандозӣ шуда истодааст. дар маҷмӯъ соҳаи варзиш дар шаҳри Бохтар рушд намуда, аз ҳама намуди варзиш ҷавонони лаёқатманд пайдо кардан мумкин аст. дар доираи сафари кории пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи вилояти Хатлон якчанд иншооти гуногунсоҳа ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри фароҳам овардани шароити арзанда барои сокинон бунёд гардиданд, бо иштироки раиси вилояти Хатлон ва намояндагӣ аз сохтору мақомотҳои давлатӣ мавриди истифода қарор дода шуд.
از نوسازی بینای اساسی قصر فرهنگ در جماعت شهرک گلستان از زمره انشاءات مهم محسوب یافته، تعمیر و نوسازی انشاءات فرهنگی در دایره تدبیرهای بنیادکاری به استقبال از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی بنیاد گردیده مورد بهره برداری قرار داده شده است. ضمن افتتاح انشاءات تجدید شده فرهنگی در جماعت شهرک گلستان ناحیه جلال‌الدین بلخی ابراز گردید که تدبیرهای بنیادی در قصر فرهنگ ماه فوریه سال 2024 آغاز گردیده در کارهای ساختمانی 40 نفر بناکاران محلی سهم ارزنده گذاشتند. همکنون با تعمیر و نوسازی گردیدن انشاءات فرهنگی که از مرکز ناحیه در مسافه 20 کیلومتر دور جایگیر است، آینده چاره‌بینی‌های فرهنگی با شرکت فعالانه ساکنان جماعت شهرک گلستان در این بینای تازه تجدید شده جالب و خاطرمان گذرانیده می شود. در برابر نوسازی نمودن تالار زیبای و برهوای دارای 300 جای نشست تماشابینان، تالار هنرمندان و 3 حجره تعمیر گردیده، بینای اساسی کتابخانه دهات شهرک گلستان ناحیه جلال‌الدین بلخی پس از تعمیر و نوسازی گردیدن مکان مخزن دانش و معرفت برای دوستداران کتاب خواهد گشت. در برابر نوسازی نمودن بینای اساسی قصر فرهنگ در قسمت دیگر بنا مسئولان مقصد دارند که مرکز خدمت رسانی ارمغان تشکیل نموده در برابر فراهم آوردن جایهای نو کاری به ساکنان در معرفی نمودن هنرهای ملی به مهمانان و سیاحان سهمی ارزنده گذارند. تأسیس چنین مرکزهای خدمت رسانی امکانیت بهتر برای معرفی نمودن هنرهای ملی در دهات شهرک گلستان ناحیه جلال‌الدین بلخی می باشد. بینای نوی دو آشیانه تعلیمی زیبای و برهوا که امروز در دایره سفر کاری پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شفت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 مرکز ناحیه جلال‌الدین بلخی مورد بهره برداری قرار داده شد، ارمغان ایدانه و ارزشمند از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان برای ساکنان، آموزگاران و خوانندگان ارزیابی گردید. کارهای بنیادکاری در انشاءات نوی تعلیمی بینای علاوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 ماه نوامبر سال 2023 آغاز گردیده. انشاءات مذکور در دوام 1 سال و در مهلت معین گردیده با صفت بلند ساخته شده. امروز با اشتراک رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت ختلان، نمایندگی از وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان، کارمندان ساحه معارف ناحیه جلال‌الدین بلخی و آموزگاران مورد استفاده قرار داده شد. بینای علاوگی تازه بنیاد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 ناحیه جلال‌الدین بلخی دارای 20 سیمخانه زیبای و برهوا بوده. آینده 400 نفر خوانندگان می توانند در یک بس در انشاءات تازه بنیاد به تعلیم و تربیه فرا گرفته شوند. اطلاع داده شد که عین زمان در مؤسسه تعلیمی رقم 1 ناحیه جلال‌الدین بلخی 2920 نفر خواننده به آموزش فرا گرفته شده. روند تعلیم و تربیت در انشاءات تعلیمی با زبان دولتی و زبان روسی به راه مانده شده است. با بنیاد نمودن بینای دو آشیانه علاوگی در شفت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 مرکز ناحیه جلال‌الدین بلخی، مشکلی جای نشست خوانندگان پورا برطرف گردیده، شماره سیمخانه‌های تعلیمی در مؤسسه زیاد گردید. با ساخته مورد استفاده قرار دادن بینای نوی علاوگی تعلیمی که با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده است، خوانندگان در مجموع در 63 سیمخانه‌های زیبای و برهوا به تعلیم و تربیه فرا گرفته می شوند. کارمندان ساحه معارف ناحیه جلال‌الدین بلخی در جواب به هدف‌های سازنده و توجه پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان جهت رشد ساحه معارف در مملکت تصمیم گرفتند که نسل نورس را در روحیه خویشتن‌شناسی و وطن‌دوستی و گرامی داشتن ارزش‌های والای ملی تربیت نمایند. تأسیس جایهای نو کاری و تأمین ساکنان با منزل‌های نو استقامتی یکی از هدف‌های اساسی حکومت جمهوری تاجیکستان محسوب می‌یابد. در دایره سفر کاری پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد عملی نمودن هدف‌های سازنده در مرکز ناحیه جلال‌الدین بلخی یک انشاءات نو بسیار قبطه استقامتی به استفاده داده شد. در کوچه بلخ در مرکز ناحیه جلال‌الدین بلخی با قامت افراختن بینای 5 قبطه 20 عائله ساکنان ناحیه با منزل نو استقامتی تامین گردیدند.
تأسیس مرکزهای نوی تجارتی در زیربنا و قبط یکم انشاءات امکانیت فراهم آورد که 10 نفر ساکن ناحیه با کار دائمی تامین کرده شوند. بینای 5 قبطه که از جانب صاحبکار وطنی ساخته شده است با قامت افراختن امروز نمای مرکز ناحیه را باز هم زیباتر می نماید. همکاری سودمند مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه جلال‌الدین بلخی با صاحبکاران است که روز تا روز شماره چنین انشاءات نوی گوناگون ساحه در دهات و مرکز ناحیه زیاد گردیده در تدبیرهای سازندگی و بنیادکاری به استقبال از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی مردان آبادکار و وطندوست و صاحبکاران وطنی سهمی ارزنده می‌گذارند. ноҳияи ҷалолиддини балхӣ чун дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ободу пешрафта гардида сокинонаш дар пайравӣ ба иқдомҳои созандаи роҳбари давлат тадбирҳои ободониро дар марказ ва деҳот вусъат мебахшанд. дар доираи сафари корӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон дар маркази ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бинои баландошёнаи истиқоматӣ ва маркази савдою хизматрасонии балх мавриди истифода қарор дода шуд. иншооти муосир дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ абубакр аҳмадхоҷаев бо сифати баланди меъморӣ сохта шуда он дорои шароити хуби корӣ ва хизматрасонӣ мебошад. корҳои сохтмонӣ дар иншооти тозабунёд соли 2023 оғоз гардида дар вақти сохтмон беш аз 60 нафар сокини маҳаллӣ ба кор ҷалб шуданд. дар маросими ифтитоҳи бинои баландошёнаи истиқоматӣ ва маркази савдою хизматрасонии балх таъкид намуданд ки дар кишвар барои дастгирии соҳибкорон шароити хуби корӣ фароҳам аст ва онҳо метавонанд бо истифода аз имконоти мавҷуда саҳми худро дар корҳои ободонӣ ва рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ гузоранд. мо оилаи аҳмадхоҷаевҳо бо ҳамроҳии бародаронам дар пайравӣ аз ободонӣ президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар корҳои ободонӣ дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ саҳми худро мегузорем. аз ҷумла мо бародарон бинои иловагӣ муассисаи таълимӣ дар назди мактаби сӣ ба истифода додем. бо толори варзишӣ ба хотири ободонии кишвар хати об гузаронидем ба аҳолии ноҳия. ҳамзамон кӯчаҳои маҳаллро чароғон кардем. боз дар маркази ноҳия бинои истиқоматӣ 7 ошёна ба маркази савдои балх бунёд кардем. мо миннатдорем аз дастгириҳои ҳукумат. мо соҳибкоронро ҳамеша дастгирӣ мекунанд. бинои истиқоматӣ 7 ошёна буда дар ошёнаи якуми он барои фурӯши меваю сабзавоти тару тозаи кишоварзӣ, хӯрока, маҳсулоти ширӣ ва техникаву ашёи рӯзгор шароити хуб фароҳам шудааст. бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои баландошёнаи истиқоматӣ ва маркази нави хизматрасонии балх 20 нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. дар таххонаи бинои навсохт маркази фурӯши сару либоси занонаю мардона ва кӯдакона, пойафзол ва дигар молу ашёи рӯзгор ташкил гардидааст ва кормандон бо сару либоси ягона ва маоши хуб таъмин мебошанд. ман салом исматулло сокини ноҳияи ҷалолиддини балхӣ. мо хурсанд ҳастем ки имрӯз дар ин ноҳияи ҷалолиддини балхӣ чунин маркази савдо кушода шуд ва мо соҳиби ҷои кор шудем. миннатдори худро бар ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ба ҷаноби олӣ мерасонем ки чунин иншоотҳои замониро бунёд мекунанд ва мо соҳиби ҷои кор мешавем. бинои истиқоматӣ аз 41 хонаи якҳуҷрадор ва дуҳуҷрадор иборат буда дар он барои сокинон тамоми шароити зисту зиндагонӣ фароҳам оварда шудааст. соҳибкори ватанӣ абубакр аҳмадхоҷаев бо ҳамроҳии бародаронаш дар пайравӣ ба иқдомҳои созанда дар корҳои ободонии ноҳия саҳми назаррас мегузоранд. дар давоми солҳои охир ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми соҳибкорони ватанӣ 13 бинои нави савдою хизматрасонӣ бунёд ва мавриди истифода қарор дода шудааст ки дар онҳо ҳоло беш аз 100 нафар сокини маҳаллӣ кор мекунанд. имрӯз дар китобхонаи миллии тоҷикистон бо иштироки 574 давталаб даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи супедонои китоб аз оғоз гардид.
бояд ёдовар шуд ки озмуни мазкур соли шашум аст таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир мегардад ва шумораи ҳаводорон ва онҳое ки хоҳиши иштирок дар ин озмунро доранд ҳамасола меафзояд. ҷузъиёти бештар дар шарҳи хабарнигорони мо. зулайхо каримова яке аз иштирокчиёни фаъоли даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст мебошад. ӯ соли аввал аст ки дар озмун ширкат меварзад ва барои иштирок дар озмун 1 сол омодагии ҷиддӣ дидааст. зулайхо дар давоми 1 соли омодагӣ асарҳои зиёде мутолиа намуда шеърҳои бисёре аз бар кардааст. имрӯз дар назди аъзои ҳакамон сарбаландона баромад намуд ва ба ҳамаи саволҳои онҳо посухи мушаххас дод. من سالی یکم است که در آزمون فروغ سوپی دانایی کتاب است از روی نمینت ادبیات معاصر تاجیک اشتراک می‌ورزم. آثاری نثری مطالعه نمودن فراگیر 143 اثر میباشد. аз баромади ҳар як иштирокчӣ аён аст ки онҳо тайёрии ҷиддӣ диданд ва бо боварии комил ба саволҳои аъзои ҳакамон ҷавоб медоданд. қисмати зиёди онҳо барои иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст чанд сол омодагӣ диданду бо устодонашон кор карда адабиёти тавсияшударо мутолиа карданд. ёдовар мешавем ки ҳадаф аз баргузор намудани озмун баландбардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арш гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ ва мусоидат ба рушди ҷаҳони маънавии тамоми сокинони мамлакат мебошад.